Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, рӯзи 16 август дар Москва турнири ACA 178 баргузор мегардад, ки дар он 6 ҷангвари тоҷик баромад мекунанд ва дар ин навор мо ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз Искандар Мамадалиев. варзигари тоҷик Искандар Мамадалиев бо рекорди 6-1 бо варзигари рус Николай Алексахин бо рекорди 25-8 во мехӯрад. ин муҳориба дар вазни нимёна яъне 77 кг мегузарад ва дар карди пешакӣ баргузор мегардад. баъдан муҳориба дар вазни 57 кг байни варзигари тоҷик Оятулло Муминов бо рекорди 12-4 ва варзигари афғон Абдулкарим Бадахшӣ бо рекорди 7-2 мегузарад. ин муҳориба низ дар карди пешакӣ мегузарад. баъд муҳорибаи ду ҷангвари дурахшон дар вазни ним сабук яъне 66 кг варзигари тоҷик Беҳрӯз Зухуров бо рекорди 16-6 зидди варзигари рус Глеб Хабибулин бо рекорди 9-2. ҳам Беҳрӯз ва ҳам Глеб фавран ба анҷом расонидани муҳорибаҳоро дӯст медоранд. аз ҳамин сабаб ин муҳорибаи дурахшон хоҳад шуд. баъди онҳо муҳорибаи шавқовар дар вазни ним сабук байни ду ҷангвари дурахшон варзигари тоҷик Давлатманд Чупонов бо рекорди 10-5 ва варзигари қирғиз Шергази Кенжабаев бо рекорди 5-3 мешавад. ин муҳориба низ дар карди пешакӣ мегузарад. баъди онҳо муҳорибаи шавқовар дар вазни 57 кг байни варзигари тоҷик Анис Ёқубов бо рекорди 8-1 ва варзигар аз Русия Сайгид Абдуллаев бо рекорди 10-2 мешавад ва ин муҳориба низ дар карди пешакӣ мегузарад. чӣ гуна ки ҳамаамон медонем Анис Ёқубов дар ACA 3 муҳориба гузаронидааст ва дар ҳар сеи ин муҳорибаҳо пирӯз шудааст. ӯ на танҳо ғалаба ба даст овардааст, ӯ ҳар сеи ин рақибони худро дар якум раунд шикаст додааст, 2 маротиба бо тариқи сабмишн ва 1 маротибаи дигар бо тариқи нокаут ва акнун Анис барои чорум ғалабаи худ дар ACA меравад. рақиби Анис Сайгид дар ACA 2 ғалаба дорад ва ҳар дуяшро бо қарори доваро ба даст овардааст. дар охирон муҳорибаи худ ӯ бо варзигари тоҷик Оятулло Муминов вохӯрда бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва акнун Анис метавонад ки ҳам ғалаба ба даст биёрад ва ҳам қасди дигар варзигари тоҷикро гирад. инак дӯстон, охирон варзигари тоҷик дар турнири ACA 178 варзигари тоҷик Азам Гафоров бо рекорди 15-3 зидди варзигар аз Русия Қурбан Гаджиев бо рекорди 19-3. ин муҳориба дар карди асосӣ мегузарад ва дуюм муҳорибаи асосии турнири ACA 178 мешавад ва ҳамчунин ин муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд ки ғолиби ин муҳориба соҳиби камарбанд шуда ба финали гран-при вазни 57 кг ACA мебарояд ва дар он ҷо бо Азамат Пушуков барои $1 миллион муҳориба мегузаронад. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин муҳориба хеле шавқовар мешавад ки мо шумо ду стили гуногун, ду ҷангвари дурахшон ва муҳорибаи ду чемпионро мебинем. Азам Гафоров зарбазани дурахшонтарин ҷангвари ACA зидди Қурбан Гаджиев гӯштингири сатҳи олӣ ва чемпиони вазни 57 кг ACA. ин муҳориба байни гӯштингир ва зарбазан мешавад ва чӣ гунае ки дар боло қайд кардем, ғолиби ин муҳориба соҳиби камарбанд шуда ба финал мебарояд. ҳамаи ин муҳорибаҳо дӯстон рӯзи 16 август дар турнири ACA 178 дар шаҳри Москва баргузор мегардад ва мо ба ҳамаи ҷангварони тоҷик муваффақият ва албаттаки ғалаба орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.